ظاهر و رنگ و هوایی، گمان کردی که خوشبختی همین است. خوشی و لذت پوچ گناهان، تقاص و سختی. Бародару хоҳари азиз, оё медонӣ, ки хушбахтӣ дар чист? Оё хушбахтӣ дар молу сарват аст? Оё хушбахтӣ дар зани зебо доштан аст? Оё хушбахтӣ дар мошинҳои гаронбаҳо ва хонаҳои бодабдаба доштан аст? На, бародарону хоҳарони азиз, хушбахтӣ дар он аст, ки як лаҳзаи инсон бегуноҳ ва бенофармонии Парвардигораш бигзарад. Мо мебинем, ки бисёре аз сарватмандоне ҳастанд, ки тамоми чизҳои дуньёро доранд, дар ин дуньё боре ҳам муҳтоҷ нашудаанд ва бо тамоми нозу неъмат зиндагӣ мекунанд, вале хушбахтиро ҳис намекунанд, зиндагии орому осоиш надоранд. Ва ин ҳама чизҳои онҳо муваққатӣ аст, ки дер ё зуд аз даст меравад ё ҳамаи онро тарк карда, ба дори охират мераванд. Аммо агар инсон сабр кунад ва гуноҳу нофармонӣ Парвардигорашро накунад, Худованд ӯро дӯст медорад ва аз ӯ розӣ мешавад ва барои ӯ зиндагии ҷовидонӣ ва абадиро насибу рӯзӣ мегардонад, ки хушбахтӣ дар ҳамин аст. Сабр хеле талх аст, вале аҷру савоби бузурге дорад. Вақте сабр карда, даст ба гуноҳ намезанӣ, Худованд аз ту розӣ мешавад ва туро дӯст медорад ва дуоҳои туро иҷобат мекунад, ки мақсади ҳар фарди мусалмон ҳамин аст. Вақт барои инсони бегуноҳ ва гунаҳкор баробар мегузарад, вале вақте ту сабр мекунӣ, ҳамин вақти ту бегуноҳ мегузарад. Пас, эй бародару хоҳари азиз, ту метавонӣ, ки хушбахт шавӣ ва хушбахттарини мардум бошӣ. Ихтиёр бо туст. Сабр кун, ки лаҳзаҳои ту бегуноҳ бигзарад, пас ту хушбахттарини мардум мешавӣ. اسیر ظاهر و رنگ و هوایی، گمان کردی که خوشبختی همین است. خوشی و لذت پوچ گناهان، تقاص و سختیش زیر زمین است. خوشی و لذت پوچ گناهان، تقاص و سختیش زیر زمین است.